насим усмонов сокини 58-солаи ноҳияи ваҳдат 20 соли ахир дар русия кору зиндагӣ мекунад. тӯли ин муддат бар асоси қонунҳои русия кору зиндагӣ кардааст. бисёр ҳолатҳое ҳастааст ки ҳозир масалан пеш агар мо патент 1000 буд, 1000 рубл русия буд, оҳиста оҳиста ҳозир то 6000 рафта истодааст. агар аз ҳисоби ҳамин бисёр шаҳрвандони мо ҳуҷҷатгузорӣ намекунанд, барое ки корҳошон мувофиқи ҳам корҳо маблағи ба даст оварда наметавонанд ки ҳам хонаро таъмин карда тавонанд, ҳам коришонро пеш баранд. қаблан муҳоҷирони кории тоҷик дар русия 90 рӯз ё 3 моҳ ҳаққи бепатент кору зиндагиро доштанд. теъдоде ҳам барои напардохтани патент дар 3 моҳ марзи русияро убур карда дубора бармегаштанд. мо дар территорияе ки иркутск будем ба монголия мерафтем, границаро убур мекардем, гашта омада бод регистратсия мекардем, бо ба ҳамин кормона давом додан мегирифтем. тамоми границаҳо ҳозир баста шудагӣ аст, инҳоро ҳама баста шудааст, дигар границаҳоро гузашта рафта омада наметавонанд. аз ҳамин ҷиҳат камтар боз маҳдудияташ вазнитар шудааст. насим рӯзҳои наздик ба русия баргашта ба кору зиндагиаш дар он кишвар идома доданист, дар ҳоле ки мақомоти русия тақозо карданд ки кишварҳои осиёи марказӣ аз ҷумла тоҷикистон муҳоҷирони ғайриқонунии худро ба ватанашон баргардонанд. ба гуфтаи мақомоти вазорати дохилаи русия 247 000 шаҳрванди тоҷикистон дар русия ғайриқонунӣ кору зиндагӣ мекунанд. аммо раҳбарии намояндагии вазорати меҳнат, муҳоҷират ва шуғли аҳолии тоҷикистон дар русия ин рақамро носаҳеҳ хонда мегӯяд, ин омор солҳои тӯлонӣ ҷамъоварӣ шудааст ва теъдоди аз муҳоҷирон бо асноди нав ба ватан баргаштаанд. коршиносон мегӯянд, масъулони вазорати меҳнат, муҳоҷират ва ҳифзи иҷтимоӣ масъуланд ки аз тамоми воситаҳои таблиғ истифода кунанд то муҳоҷирон ҳузури худро дар русия қонунӣ кунанд. хеле хуб мешуд ки вазорати меҳнат бо вазоратҳои дахлдори россия гуфтушунид мекарданд, ақаллан ҳозир ба онҳо амнистия эълон мекарданд. вақте ки амнистия эълон кунанд, мегӯянд ки мисол 3 моҳ шумо ва муҳлат, баъди 3 моҳ шумо тамом. дар он ҳолат ҳамаро ба қайд гирифтан сад кор осонтар мешуд. ҳоло як ҳайат бо роҳбарии муовини вазири корҳои хориҷии русия вориди тоҷикистон шуда ва бо мақомоти вазорати меҳнат, муҳоҷират ва шуғли аҳолии тоҷикистон мулоқот анҷом додааст. дар хабари вазорати хориҷаи тоҷикистон гуфта мешавад ки дар мулоқот масъалаи муҳоҷирати меҳнатӣ баррасӣ шуда дар интиҳо як протокол ба тасвиб расидааст. аммо вазорати меҳнат то ҳол муҳтавои мулоқот ва тасвиби чӣ гуна санадро шарҳ надодааст.